Хеле ки дида истодаед, ҳунарманд Сангали Мирзоев ҳастам. Аз суруди ман садои меҳр меояд баланд. Дар барномаи Чину Чин, дар канали Чину Чин. Чину Чин, мана чӣ хеле гуфтед? Шину бин. Шину бин, шину бин. Кади одами ҳами Чину Чин хондагӣ, баъд оем чинда омадагӣ. Шину бин. Мо барнома иштирок кардем, бисёр мада маҳбул ғалтим. Ягон чи навозиш мекунем, мо чота роҳат кунем. Ай чи, ай кадомуш, ай чи? Не. Рафти бағори манра, шӯру шарори манра, шарм аз худо накардӣ, бо ман вафо накардӣ. Бисёр хушбахтам, ки ояндаи пур-ифтихори худамро рӯбарӯ дорам. Э, туи Мадина. Ҳам 5 сумаро гирифту гуфт, ки малика киштии бобота. Бе остановка хонд, як вақт кара. Иҷа биё. Ба назари шумо, аз миёни намояндаҳои шоу-бизнес, сарояндаҳо, кадоми онҳо таксисти хуб мешавад? Акай Зулмон, мони гапота пақпақ наку, ҳамун суруди кайфуе мамун. Чашмакош хумор омадасте гул пеши манизор, пеши муне. Чӣ хуш гарди бинӯшем аз пиёла чой чу паймона. Меравем бозор чойхона. Фикрам, ки дигар дар консерт банд буда. Адаси ҳунарманд, ҳамин ҳофиз, сароянда ду чиз мебиёяд: ё гап мета, ё бай мега.